салому алайкум. рӯзе подшоҳе хост барояш ангуштарине созад ва дар он як навиштаҷоде бошад, ки ҳар рӯз ба он нигоҳ кунад, ёди Аллоҳ ба ӯ расад. яъне аз хондани он навиштаҷоти ангуштарин Аллоҳро ба ёд ораду зикри ӯро кунад. ва инро карду супориш ба дарбориён дод, то онҳо калимаеро ёбанд ва ба ӯ гӯянд, ки ва аз хондани ин калима ёди Аллоҳ ба ёди ӯ биёд. нафаре аз дарбориён рӯзе омаду ба шоҳ калимае гуфт, ки чунин буд: ҳамаи ин рӯзҳо мегузарад ёҳу. каме аз қисса истодагарӣ кунем. хоб аз тадқиқоти мо маълум гашт, ки калимаи ёҳу яке аз номҳои Аллоҳ аст. агар дар байни шумо касе исломшинос бошад, тадқиқ кунед, шояд ин ном ҳаст ё он чизе ки мо ёфтем ҳамин гуна аст. хулас ёҳу яке аз номҳои Аллоҳ мебошад. шоҳ аз шунидани ин калима ба ваҷҳ омаду аз он нафаре ки ин сухана гуфт пурсид, ки ина ту аз куҷо ёфтӣ? Кӣ гуфт ба ту ин сухана? гуфт як сафарие аз пешам баромад, ҳамин гапа гуфт ва ман писанд омад ва ба шумо расондам. шоҳ супориш дод, то он сафариеро назди шоҳ биёранд ва аз ӯ пурсад, ки маънӯи ин гап дар чист. хулас онро ёфта оварданд ва шоҳ пурсид: эй марди мусофир, ин калимаро ту нақл кардӣ ба ин дарбориёни мо, ин чӣ маънӣ дошта бошад? ва он мусофир нақли худро оғоз кард. мегӯяд рӯзе аз байни як деҳае мегузаштем дар вақти сафар ҳамин тараф ва шаб шуда буд. ба фикр кардам, гуфтам масҷид дароям, намози хуфтанро дар он ҷо адо кунам. агар ягон нафар ба хонааш меҳмонӣ даъват кунад, бо ӯ меравам. агар ки ёфт нашуд, дар ҳамон масҷид шабро саҳар мекунам. хулас рафтем, намозро адо кардем ва пурсон шудам, ки оё дар маҳалли шумо ҷое ҳаст онҷо шабро саҳар кунем? маро як нафарро нишон доданд, гуфтанд хонаи фалонӣ меравӣ ва роҳи хонаро ҳам нишон доданд. гуфтанд он марди сахӣ аст, туро қабул мекунад ва то шабро дар хонаи ӯ саҳар кунӣ. ман рафтам, он хонаро ёфтам, дарро тақ кардам. як марде баромад, хуб намудор буд. аз аҳволаш, аз дарвозааш маълум буд, ки каме пулдор аст, сарватманд аст. маро хуб қабул кард ва шаб бо ӯ суҳбат кардем, ғизо таомул кардем ва дар он ҷо саҳар кардем. саҳар гуфтам, ки эй дӯсти худо, хуб умри хуб доштӣ. худованд ба ту ин қадар давлату сарват додааст, боз хайр мекунӣ, боз зиёда мешавад. ва он мард ҳамин гапро гуфт, ки ҳамаи ин рӯзҳо мегузарад ёҳу. ин гапа гуфтем, хайрухуш кардем ва ман рафтам аз он деҳа. боз чанд рӯзе гузашт, чанд вақте гузашт, сафарам боз ба ин тараф шуд, боз ба ин деҳа омадам, боз ба хонаи дӯстам рафтем, он нафаре ки моро қабул кард. дарро тақ кардам, аз хона як нафари дигар баромад. гуфтам, ин дӯсти мо канӣ? гуфт, ин хонаро ман харидам. аммо шаб ки буд, он нафар низ моро қабул кард. рафтем, ғизо таомул кардем, бо ӯ суҳбат кардем. гуфтам, чӣ воқеа рух дод, ки ин хонаро ту гирифтӣ? гуфт, он соҳиби хонае ки пештар буд ба қарз ғута кард, маҷбур шуд, ки ин хонаро ба ман фурӯшад. ман харидам, онҳо ҷои рафтан надоштанд. дар он амборхонае ки дар кунҷи ҳавлӣ аст, айни ҳол дар он ҷо ҳастанд. ман ҷо додам, то хона ёфтанашон дар он ҷо монанд. шаб дертар шуда буд. гуфтам, ман равам як ин дӯсти пешинамона зиёрат кунам. ба он хона рафтам, ба он кулба рафтам, ӯро дидам, нишастем, ба ӯ суҳбат кардем. хуб ҳоли худро нақл кард ва гуфт, ки ин рӯзҳо ҳам мегузарад ёҳу. боз саҳар шуд, ман ба хона баргаштам, сафарро идома кардем. чанд муддати дигар гузашт, чанд вақти дигар гузашт, боз корам ба ҳамин самт ғалтид. боз ба ин хона омадам, дарро тақ кардам.
боз ҳамун дӯсти пешинаамон баромад. шод шудам, гуфтам худованд иқболат додааст, боз он вазъияти пешинаатро барқарор кардӣ. дар ҷавоб гуфт ки ин рӯзҳо ҳам мегузарад ёҳу. ҳеҷ шаб зинда кардем, саҳрдорӣ кардем, таоммул кардем, боз чанд вақти дигар гузашт, боз сафарам ба ин мулк омадам, боз дарро тахтах кардам, аммо набаромад. касе ба ман гуфт ки ин дӯсти мо аз олам гузашт ва аз ӯ пурсида шудам ки қабрашро ба ман нишон диҳад, як дуои фотиҳа кунам ақаллан. хоб рафтем, қабри ӯро ёфтам, дуои фотиҳа кардам ва дар болои қабр санге буд. дар он санг навиштаҷот буд: ин рӯзҳоам мегузарад ёҳу. ростӣ баъд аз ин оби чашмонам рехт, мегӯяд он мусофир, чунки то ин вақт ман фикр намекардам маънии ин гап дар чист. дуо кардем, аз он ҷо рафтам. якчанд рӯзи дигар гузашт, боз баргаштам ба он мулк, ба он маҳалла ва хостам равам боз як бори дигар сари қабраш дуою фотиҳа кунам. аммо равам аз куҷое сел омадаасту он қабрро шуста бурдааст. дар ин ҷо мард қиссааша тамом кард ва ба шоҳ гуфт ки ин молу мулке ки дорӣ, ин сарвате ки дорӣ, ҳамаш гузаранда аст. ин рӯзҳоам мегузарад ёҳу. хоб дӯстони азиз, агар касе аз байни шумо як ғаме дорад, ғуссае дорад, ҳаминро донед ки ин рӯзҳо мегузарад ёҳу. ё нафаре сарвату молу мулк дорад, баъзе аз онҳо хайр мекунад, баъзе дигар такаббурӣ мекунад ки ин молу мулки дунёро ӯ бо бозӯи хеш ёфтааст, аммо ҳаминро донед ки ин рӯзҳоам мегузарад ёҳу. вақте ки аввалин бор ин қиссаро хондам, як дӯсте доштем, хело дунёдида асту, аммо дар синни каме пиронсолиаш муаммоҳои зиёде сараш омадааст. ҳамкор будем, доимо дар ғам буд. рӯзе ин қиссаро барояш нақл кардам, хело шод шуд, хурсанд шуд. ҳозир куҷое ки бинад, мегӯяд ин рӯзҳоам мегузарад ёҳу. барои худ инро шиор кардааст. агар шумоам барои худ ин суханро шиор кунед ва бидонед ки чӣ ғам аст, чӣ беҳбудӣ аст, чӣ молу давлату сарват аст, ҳамаш гузаранда аст. дар ҳаёт мо фақат шабро ҳис мекунем, рӯзро. як рӯзе ғаму як рӯзе хурсандӣ, ҳамаш гузаранда аст. боқӣ саломат бошед. худованд нигаҳбонатон бошад. ассалому алайкум.